тамошобинони азиз аз акция қафо намонен ан ами нуқтаи савдора мағозаи азизара аллакай ҳама медона иҷада либосҳои кӯдакона то подростковира ҳастай ҳамаш бори брендай ҳозир аксияи беҳтарин эълон кардагиян 50% ҳар он чизе доран як баробар арзон шудагиай бозори корвон нигоҳ кунед духтаро бозори корвон тарафи тилобозорай байни 10-ум و 11-ум дарвоза аз ин тараф 10-ум дарвоза аз ин тараф 11-ум дарвоза ино даромадгоҳ аз берунам доранд аз дохили дарвозаям ҳастай ряди магазинои шишагӣ кати марама духтаро аз берун ҳозима шумода ворид гашта нишон метим як боракак борои ёра бинен ҳар он чизе мегирен то 25 июла аксияи 50% доранд борошон нигоҳ кунен аллакай муштариёи ин нуқтаи савдо медонанд ки чӣ хел борои босифат дора ин мағоза марамат шумода шанси беҳтаринае ки омада як баробар арзон то 25 июла анам хел либос харидорӣ кунен барои фарзандотон аз сабабе ки либосҳои мактабӣ мебиёранд бора ҷамъ мекунанд барои ҳавай марамат то 25 июл метавонен биёену харидорӣ кунен мисол чизе ки 200 сум буд 100 сум шид 100 сомона 50 сомон 300 сомонаш 150 сомон ира бинен хи боракошунам ха бисёрай бинен чихо хушрӯай қариб 80% магазин бори Туркия 20% дигар бори гуванҷо хулас ина биёен бинен харидорӣ кунен ва ёра бинен ира бинен чихо хушрӯчаян духтаро интихоб дар ҳақиқат ҳам хеле ва хеле зиёдай ҳози дуюм даромадгоҳшона нишонтим ина аз дохили дарвоза низ аз ряди магазинои шишагӣ анам хел даромадгоҳ доранд мағозаи рақами 25 و 26 мешад 26 و 28 мешад марамал инҷа бо распродажҳо ҳаст метавонен омада аз наздик бо дида тамошо кунед дар ҳақиқат ҳам интихоб зиёдай мана биненда интихобшона ҳамаш бори брендай бори эксклюзивай ҳар ҷода нестай мана марамат биёен бинен харидорӣ кунен распродажаи беҳтарин рафтестай тамошобино нигоҳ кунен ҳамаи ҳамино борои турецки оригинал беҳадам фасон сифатҳои зури зур 100 сомон шудагай марамат ласина дурако ира бинен охи моделакора бинен чихо хушрӯчаянд ҳичи намешаванд гарантия доранд нархшон на платишкошам ҳастай нархошон 200-250 сомоно ҳамаш 100 сомон шидагиай марамат мағозаи азиза байни 10-ум و 11-ум дарвоза мешава аз тарафи тилобозор аз берунам даромадгоҳ доранд аз дохили магазинои шишагиам метавонанд ки ворид гарден мағозаи рақами 25 و 26 و 28 марамат ира бинен аксияҳои зури зур мана касе ки аксияра интизор буд борои фасони бренд боракҳои хушрӯи эксклюзив то размерои подростковира ҳастай аксия шудагиай 100 сомон марамат бинен чихе хушрӯай борошон ин мағозаи азизаи тамошобино аллакай медонам ки бисёри подписчико медонанд ин мағозара барои ки боракҳои фасон дора марамат 100 сомон ҳар он чизе мегирен 100 сомон и аксия то 25 июла давом мекунад ҳози дохили мағоза медроем аз дохил ма шумода нишон метим нигоҳ кунед то 25 июла 50% аксия сар додагиян чизе ки мегирен ку арзон меша як баробар ман иҷада платьёи фасони Туркия астай двойко тройко ҳами 200 сум бошад 100 сомон 300 сум бошад 150 сомон 400 сомона 200 сомон хулас ҳами як баробар арзонай духтарона писарона тамоми намуча меёбен бозори корвон тарафи тилобозор байни 10-ум و 11-ум дарвоза аз берун даромадгоҳ дора азиза мағозаи азиза плакада ҳастай ба осонӣ пайдошон мекунен аз дохили дарвоза низ ряди магазинои шишагӣ биёен мағозаи рақами 26 و 28 даян мана марҳамат то 25 июла аз 25 тараф либосҳои мактабӣ мебиёранд барои ҳавай ҳам аксия дар анами либосошон духтаракое ки аксияра интизор буден беҳтарин шанс барои шумо ки барои фарзандотон омада анами хел киртаҳои фасона бо нархи дастрас харидорӣ кунен дар мағозаи азиза то 25 июла аксияи 50% шида рафтестай тамошобино успед кунен нигоҳ кунен 300 сомон 150 сомон мисол шида киртоошон 400 сомона 200 сомон 500 сомона 250 сомон инам бинен чихо хушрӯчаяй азами 300 сма сар мешада 150 сомон кардаган фатачошон то ами 500 смашам ҳастай 500 сомонора 250 сомони мегирен беҳадам интихоб зиёдай нигоҳ куненда аз ами размерои малютка сар карда то подростковира размер ҳастай
бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 10 و 11 дарвоза мағозаи азиза аз берунам даромадгоҳ доранд плакатшон ҳаст аз дохили дарвоза низ ряди магазинои шишагӣ магазини рақами 26 و 28 май аз уҷа метунен даромада боракушона тамошо карда интихоб кунен. борои эксклюзиви мағозаи азизара аллакай муштариён чун медонанд. марҳамат, хушхабар барои шумо тамошобинони азиз, то 25 июла дар мағозаи азиза 50% акция пешниҳод шидагай. ҳар он чизе ки мегирен як баробар арзон шид. марҳамат, ина биненда анами хел ҷинсакои тройкои фасона диден 300 сомон буданд. ҳозир бошад дар акция 150 сомон. размерои калонаки хушрувай. иҷода дигар чизошон ҳам акция дай. марҳамат, мисол 400 сомон 200 сомон шид, 300 сомон 150 сомон шид. мана нигоҳ кунен қисми болора чихе интихоб зиёдай. молошон 80% турецки, 20% дигар ҳамаш бори ваяй гуанҷу. марҳамат, беҳтарин сифато. бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 10 و 11 дарвоза даянд. аз берунам даромадгоҳ доранд. тамошобино мағозаи азиза плакатшон аст, ба осонӣ меёбеншона. аз дохили дарвоза низ ряди магазинои шишагӣ биёен меёбен. мағозаи рақами 26 و 28. рақамашонама дар рӯи экран мемонам. барои маълумоти бештар бо метавонен мустақилона ҳамроҳи худшон ҳамсӯҳбат шавен.